марги тифли дусола дар як кӯдакистони душанбе вазорати маорифро водор кард ки бо нашри баёнияе нашри видеои дилхароши ҷон кандани кӯдакро маҳкум кунад. худи кӯдакистони хусусии саволу ҷавоб астааст ва таҳқиқи фоҷиа ба гуфтаи мақомот идома дорад. ин ҳамон кӯдакистонест ки 4 рӯз пеш дар ин ҷо судаиси дусола ба ҳалокат расидааст. феълан утоқҳои дохили ин кӯдакистон мур зада шудааст ва ба иттилои кормандонаш маълум нест ки корро кай дигарбора шурӯъ мекунанд. мудири кӯдакистон рухшона исматуллоева будааст ки ба иттилои кормандонаш замони рух додани ҳодиса ӯ дар рухсатии ҳомиладорӣ будааст. яке аз кормандонаш ба радиои озодӣ гуфт ки ӯ бародари рухшона исматуллоев аст ва феълан иҷрокунандаи вазифаи мудири кӯдакистон мебошад. иҷрокунандаи мудири кӯдакистон таъкид намуд ки мураббии писарбача нахуст ӯро болои пойҳояш хобонда баъдан дар қабати дуюми рахти хоб мегузорад ва барои хӯроки нисфирӯзӣ хӯрдан ба берун мебарояд. вале дар ҳудуди ҳамин кӯдакистон ҳангоми баргаштанаш шоҳиди ҳодиса мешавад. хонаводаи писарбача гуфтанд ки феълан имкони суҳбат кардан надоранд ва талаб намуданд ки онҳо мехоҳанд ки қазия мунсифона баррасӣ шавад. ҳамчунин таъкид намуданд ки дар баробари мураббии писарашон дигар афрод низ ба пурсиш даъват карда шавад, назорат болои кӯдакистонҳо ҷиддӣ баро монда шавад то ҳодисае ки ба сари писарбачаи онҳо омадааст ба сари фарзандони дигар наояд. навори видеои марги кӯдак чанд рӯз боз дар шабакаҳои иҷтимоӣ мечархад ва ин ҳодиса вокунишҳои гуногунро ба бор овардааст. бархе корбарон кори кӯдакистонҳоро танқид карда аз мақомот хостанд назоратро ҷиддӣ бароҳмонанд. шояд бошанд масъале ки мушкил ҷои дошта бошад, вале дар маҷмӯъ масъалаи таҳсилоти мактабӣ имрӯзҳо дар беҳтарин шароитҳо қарор доранд ва ҳар навбат ҳам бо аз комиссияҳои махсус бо гурӯҳҳои махсус тафтишот мешавад аз ҷониби шӯъбаҳои маориф, аз ҷониби раёсатҳо ва аз ҷониби худи вазорат ҳам шарту шароит таълим ва мутобиқат намудани он лавозимот техника технология кадҳои хоб ғизо ва умуман чӣ шароите ки дар масъалаи томактабӣ истифода мешавад раванди ба стандартҳои давлатӣ ҷавобгӯ будани онҳо мавриди тафтиш қарор мегирад ва оне ки аз беназоратӣ ва беаҳамиятӣ гӯем ки дар як масъалаи томактабӣ ҳамин воқеа рух додааст наметавон гуфт ки тамоми масъалаи томактабӣ чунин шароит ва ҳамин бенизомӣ ё ки беназоратӣ ҷой дорад. дар пайванд ба марги писари дусола мураббии ӯ боздошт шудааст. ба гуфтаи вазорати корҳои дохилӣ мураббӣ рӯзи 19 май вазифаи худро дуруст иҷро накарда вақти хоби кӯдакон онҳоро танҳо гузоштааст. дар натиҷа аз беэҳтиётӣ писарбачаи дусола аз гарданаш дар панҷараи рахти хоб овезон шуда ба ҳалокат расидааст. ба иттилои расмӣ дар тоҷикистон 744 кӯдакистон фаъолият доранд ва 114 000 кӯдакро нигоҳубин мекунанд. нигарониҳои волидон аз беэътиноӣ ба қоидаҳои нигоҳубин ва шароити кӯдакистон дар гузаштаҳо низ борҳо садо додааст, вале фоҷиа ба тифли дусола бори аввал дида мешавад.